Телефоне ки дар дари об кор мекард, таға ҳамин видеоро дида омадага Ютуб. Ина чӣ десен, Redmi Note 13 Pro Plus ҷо омадаган. Бисёр каса я нишон шуда, бача, дизи наомада боше. Ҳама каса омадаган, чтобы телефон аввал тест мекунан, баъд мегирам, мерам, худо хоҳад. Салом алейкум, таға, хубе, саломатикон ҳастам. Биём, мера пешак да сахта кадамонема. Хубе, саломатион. Ак ҷои, таға? Ай тарафи Ай чои ватан? Ватан. А, тараф ватан. Ватанасоз. Ай ватанасоз, бачаҳои Душанбе ин омадиян. Redmi Note 13 Pro дутта гирифт, Note 13 Pro Plus дутта гирифтесиян. Ина ҳарчам активация кардагем. Ози, худо хоҳад, аввал инро тест мекунам, яке аввал тест мекунем, мебинем, кор кард, баъд мегирем, правильно? Ого. Ина ятша худ тест мекунем, ятша ма агар созони, пулша мети. Хоб, Гап ин нест. иҷа овай, ови ки обычный овай, ой мехӯрна ё. Ини як бор телефон пар дадириш, не дадириш, дадириш. Не, шигама. О, хунук. Не, телефоншам дадири, ини дигаришам ман партом. Ина, дӯстои азиз, дидан то мумкин, телефонҳо дадири о партом, ози бечахчах не бадалши. Нархи телефонҳо бошад, дар магазини мо 8 ба 256 дорем, баъд 12 256, 8 ба 256 нархаш 33 000, 32 500, 32 500 будааст 8 ба 256 ага ҳамин нархати, ва 512 тага шамаса ва 37 000 рубл, 37 990 рубл. Ва ё редко мешавад. Ва ё 512 редко мешавад. Вақта агар ки заранее мепурсед, бошад, мегиред, набошад, не. Ин телефонҳо местанд, зиқ нашавед, намесӯзад. Ва дар комплект чӣ дорад? Дар комплект дорад блок питания, дорад кабели быстрая зарядка, дорад ки дар байни 18 минут телефон полный заряд хати пур мекунад. Ва дар комплект беғарзи кабел, беғарзи блок, бо дар комплектш мебурад яъне хеле чехол, чехоле ки сиёҳ, худаш комплектатсияш раҳат дорад ва плёнкаш дар рӯи телефон задагиа. Характеристикаи телефон шиносон мекунам: 200 мегапиксел камера дорад, дисплеяш бошад 120 гигагерц AMOLED ва процессор бошад 7200 Ultra. Брат, рости гап, хеле гирифтеси, я тағайят дига ша. Салом алейкум. Биё, тағайят дига хеле гирифтеси. Ҳай марда вор процессорҳои телефона мефаҳми худат? Чӣ процессор худ мефаҳмиям? Процессор MediaTek Dimensity 7200. Телефони дастангиш хеле тағози Redmi 10, Redmi 10. Redmi 10 дорад. И ай Redmi 10 қариб се баробар ба қувваттар процессорш нисбат ба Redmi 10. Ва инҷа бошад, дадри бо поён анаисонаш ки дадри об кор мекунад. Ва ин бошад об, бача, беғалти. Хоб, ина бошад телефон дадри об мондагӣ будем ишиҷа. Полни биё, тағама худам бигирем, дастҳои худ тар нашавам. Ина ҳар телефон ина айдри обам мегирам. Ик қадар гап задем, умедворам ки аки хеле рак тест кардем. Ну, гарантия, масалан, советон метиҳем: баъди айдри об гирифтан метавонед ки оҳ часпида иш беш. Ҳо, иш метавонед ки мисол ҳам бемалол дидан то мумкин чӣ кор мекунад, кор намекунад. Ну, пеша истифода бурдантон бехелиҷа тағар нишонта. Ина тағар чӣ гурка? Баъди ай об ровардиш. Меша, редко редко кор мекунад. 100% кор мекунад. Ина редко редко мега. Ина дидан то мумкин чӣ кор Э, 100% кор ва мекунад. Баъди ки ай об мебуроем, ҳатман Сад. телефон як бор хуш карда бигирем. Биё, битем, аки пеши ҳамон казан катаяка яки нишон додӣ, масалан, аввал қоқш ки, чтобы ки масалан бо удобнитар истифодаш бари, а не аки ҷои сухтанаш ма, барои ки ҷои ҳамун об медаромадаги ҷош дорад ку, ҷои зарядникаш, ҷои колонкош резин дорад, резин задагиай. Просто ҳамун ова тоза кунем, яки гуфтанаш зарядник мезанӣ, масалан, замыкание натияд барои ин қа. Агар Всё. тоза накунӣ, ака, я 2-3 рӯз колонкаш Хас кадам местада, барои ки колонкаш защита дорад, ем ҷои даҳанакаш пур мешада ё. Ин хел я бо тозаш мекунӣ, тамом. Фақат мегирӣ, дига дальше истифодаш мебарӣ. Телефон зарядаш бошад, бисёро мегӯянд ки телефон 18%, 18 минута пур мешава, телефон зарядаш чанд ха мебара? Заряди телефон, агар ки обычный истифода барӣ, ман даже 15 Pro Max дорум, дар як рӯз ду бор зарядаш мемонам. Заряд, агар ки конкретно YouTube туб дуром ё ки дигар сайтҳо будуром, 6 соат, 7 соат максимум мебарад. Ин телефонам ҳамин хел. Ман намегӯям ки телефона шумо 2 рӯз зарядаш мебарад. Не, бародаро, ҳамин истифода бурдӣ, дар байни 6 соат зарядаш тамом мешавад, истифода бурдӣ, дар байни 4 соат ҳам тамом мешавад. Бишини, масалан, гуфти худат, масалан, яс эмира ова бихӯри ҳам тамом мешавад. Ҳамин хел бестад, масалан, кам шуда буғ мешавад, меравад. Инам ҳамун хел чизай. Масалан, зарядаш бошад, агар ки истифода бурдӣ, масалан, зарядаш меравад тез, агар оста истифода барӣ, остатар меравад, тамом. Мақсад, вақте ки телефонро ҳар яша харидорӣ мекунем, обновить карда гирем. Обновить кардан ҳатман шарта, чтобы ки телефон бо версияи нав хати хубтар кор мекунад. Ҳамин хати буд, масалан, гапҳои ман тамом шид, тағар худи аст. Подарко чӣ шид? А, подарка. Биё, подаркора ши, шура подаркор заправ кардӣ. Шарикҳои пешина тамом шуда буданд, шарикҳои нав пур кардем. Бо ина дар пеши ина чишмаям, бародаро, ина дидастена телефони Spark 20 Pro, ки телефон 9000 рубл места. Телефон дар дохили ҳам мемонум, ина шарик шами бите. Яке шарик шами ё ёхи телефона. Ку? Ина. О, Зарда, да, зарда. Ина, бародари азиз, телефон дар ҷо кардам. Ина фақат ина ман шарик шахна дар парто. Бо парто дирем да. О. Ина шарик дар парто. Шарикша. Та, опа. Ина и бардора, ҳамон телефонҳои Redmi Note 13 Pro якум гирифтагиш 8 ба 56 гирифтаги, яки и телефон яташ. Ятшама. Биги, я подаркаша. Ой, ятшам, ятш подарок телефона. Хитон диде, ятш телефона. Хоб, ин авз мекушем, мебинем чӣ мебуроя айдарини и бикафунуш. Та вақтам худат мегири, дигариша. Ки мегира? Не, тағада буромад якта колонка, колонкаи барафон буромад. Ва дигари бародарро мебинем, ку чӣ мебурояд. Ина. Телефона ба дасти худаш дост, ку яки худаш мебурояд, яки гуфта намешава. Хоб, телефона кушодаем. А шарик кушодаем, чӣ мебурояд иҷажда? И повербанки 10 000 мача. Дӯстои азиз, дар дохили телефон, дар дохили ин шарикҳо як дига телефон мондагиай, так шо шумо метавонед биёед, бигирен. Ва албатта ина падар повербанк тағай худат. Айн колонка боша, тағай худат. Номуш баққага гуфтум, Номуш қадар меояд. Быққая бача, ина би колона. Зарядш боша, 3 соат, 4 соат свобод намебарад. Як бародари азиз чени зур мон падар карда метавонем. Лекин калит магазин, худо хоҳад. Саломат боша, азор раҳмат барои омадагитон, барои бовар карда омада телефон харидорӣ карданатон. Ман гуфтам, омад, мақсад наличи додишам. Худо натиёд кун. Саломат боше. То дидор, гарантияҳошам пур карда монен ҳамаша. Хоб.